Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автолайф. Суроб ҳастам дар хизмати шумо. Қарор дорам дар мошинбозори Душанбе. Имрӯз шанбе аст ва якчанд мошинои беҳтарин дар ин навор ҳастанд. Хуб, тамошо мекунем, дастгиёра ба мисли ҳамешагӣ фаромӯш намекунем. Як ҷои бароат да бишинем, ҳама каса лайкура бизанем. Лайк ягон мушкилӣ надорад. Лайкура монем, фирӯтона бинависонед, нархи наво арзон аст ё ин ки қимата ҳатман бинависонед. Саломат бошед, Худованди меҳрабон ҳаматона дар паноҳаш нигаҳбон бошад. Хуб, мегзарем ба тамошои видео. Инҷо магазини Автолайф аст. Барои тамоми намуди мошинҳо чиқолҳои сифати хуб овардагием. Сифати хуб мехоҳӣ, ҳатман ба Автолайф биё. Нархҳо дастрас, доставка ба тамоми шаҳру ноҳияи Тоҷикистона дорем. Номерҳо дар рӯи экран, ҳатман дар ватсапи мо муроҷиат кунед ва мо барои шумо каталога равон мекунем. Ду ҳазору дувоздаҳум сол Corolla се объём 1.8 қатӣ тамошо мекунем, состояниешам хушрӯа. Ози ҳама ҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунем, касое да маъқул мешавад, номро ака мешавад, чор баллони нав. Хуб, ҳуҷҷат тонировкашам қарибе ки буд мешавад бигем. Хуб, салон тоза, чиқолои нав, люк дорад, дару электропакет. Так. Хуб, монитори Android автомат, кондиционер кор мекунад, не? Кондиционер кор мекунад. Моториш 1.8 дуал, ина акклиматори нав. Хуб, агар дур мегирем ки бубинем бохтон. Хуб, чанд сум гуфти яка нақша? 100 000 бо харидори ҳами соз боша муомила мешавад. Номерои телефон табгу ака монем. 004 22 41 41. Ина буд Toyota Voxy бародаро 2008 объёми Д, ишам вагонае. Иш цветаш серия. Так. Номеру ака 901 91 91 91. Мароматина. Салон. Хуб, ё перекидкам бародаро. Японко. Автомат. Хуб, ҳафтага ишам. Ай цвети сиёҳша. Цвети сиёш. Ҳамун комплектатсия. Сол 2008 объёми Д, шаб нархш 90 000. 901 91 91 91 номру яка. Ҳатман ай номи канали Автолайф гап занед, барои шуморо бо арзон мекунам. Марамат бо ина цвети сафедаш бародаро. Хоб, 2008 вагон объёмни Д, бензин, алиш намешавам, фақат наличка сум. Чам 90 000. Салон шак мегирем. Ишам салоношон на сери. Хоб, сия серия қати обшивковаиш. Бо монитору заводской автомат, хоб ҳафт сиденья. Май. Хоб, инаиш бародаро Toyota Wish. Хоб, соли 2011 объёми мотор 1.8 вагон айшам. Ина салонош. Салон сиёҳ, электропакет, Так, автомат. Хоб, ина монитори Android задагиай. Режим спорт дора, еко. Ина ҷои вайш. Старт-стоп нест, ручноя. Хоб, иам ҳафтагай. Ира мошинчои зура. Ози гарени химондаи мошино хадавош ягам. Нархи 100 000 сомонӣ, объём мотор 1.8 Toyota Wish. Хоб, номеру 909 91 91 91. Ҳатман ай номи Автолайф гап занен, барои шуморо боз скидка мекунанд. Яка чанд мошин дора. Toyota Fielder бародаро, соли 2010. Объём 1.8. Ана свет сиёҳ мишон вагонай бародаро, нархиш 100 000 сомонӣ. Хоб, пробегиш 159 000. Салон шак мегирим, салон шак тамошо кунем. Так, салон сиёҳ, автомат, монитор, старт-стоп. Хоб, ҳама наворот кор мекунад, ина кожа, кондиционер, ҳама наворот кор мекунад. Агай тараф ҳаминем. Хоб, нарх 100 000, номери 901 91 91 91. Занг мезанед, харидори аниқ бошен, барои шуморо бо арзон мекунад. Toyota Voxy бародаро, 2008, объёми мотораш 2, вагон. Нози мошин кор кеста бинем. Салон шак мегирем, салон шам як тамошо кунем. Ҳози мошинчо гарени хадавоши яган химонда. Салон сери. Хоб, автомат, ина монитор, приборш даужа. Ина приборш, пробег 334 000. Ина салонаш ҳафтага. Комфорт семени мошинон. Агар хафошан мегирам, ай хафон як бинем. Наваду панҷта 90 000 сомонӣ, номеру 901 91 91 91. Занг мезанем, барои шуморо бештар маълумот мета. Харидори аниқ бошен, муомилат мешавад. Рамати Opel Astra H бародаро, соли 2006. Объёмаш 1.6, 1.6 беванусай, бензини холӣ. Хоб, бози ҳама ҷо шахшу ба навод мегирем. Растамушка шидагия, як сола ҳуҷҷатош. Марамат, салон шам як тамошо кунем бародаро. Хоб, дута электро. Пробегаш 211 000, механик, кондиционер. Хоб, ҳама расходоша нишон медиҳам мониторда. Салон тоза. Состояние ҳам хушрӯа. Ози мошино гарени хадавоя даханон. Масалан, мардум уже талаботаш ида зиёд шидага. Хоб, 4 баллони нав. Нархи чанд сум ака? 74 000 сомонӣ бо савдо мешавад. Номеру телефон табгу ака? 93 537 17 77. Занг мезанед, якабо барои шуморо бештар маълумот мета, бо муомилат дора. Марамат, ина Toyota Mark зиё бародаро, соли 2008. Вагон, объёми мотораш 2.4. Ҳозир шак шу ба навор мегирем, тамошо мекунем. Касои да маъқул мешавад, номро якам мешавад дар охири видео. 4 та баллони нав. Салон шак мегирам, салон шам як бинем. Салосия мебелни будаст. На. Хоб, мунтирул, автомат коробкаш, монитор. Хоб, старт стоп. Покиза комплектатсияш фула. Ива мошинчои ози мардум гарени аю харидорӣ кесан уже хадавои шидаги химондани. Ира чанд сум гуфти ака? Хоб, 90 000 сомонӣ. Номеру ака 902 09 99 59. Занг мезанем, бо барои шуморо бештар маълумот метаҳанд, бо арзонанӣ мешавад. Марамат ина Volkswagen Jetta бародаро 2012 2014 солай. Абиё моторуш ди дизеле. Хоб, боз ям аҷои шахс шу ба навор мегирем, тамошош кунем. Состоянишам хушрӯ. Хоб, салон кожа, автомат, старт-стоп, пробег 146 000. Хоб, люкам дора, монитор, кондиционер, полный наворот. Светиш сиёҳ. Вагон айшани. Чандаш гуфтест ака? 125 000. Хоб, 125 000 сомонӣ бо муомила дора. Номеруш 92 990 10 77. Ай номи канали Автолайф гап занем, бо барои шуморо арзон мекунам.